филми омӯзишии роҳнамои ҳаҷ дар Кумитаи оид ба корҳои дин, танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ташхиси давлатии диншиносӣ таҳти рақами 102 аз санаи 22 июни соли 2017 гузаштааст. роҳнамои ҳаҷ ва умра. ба номи Худованди бахшандаи меҳрубон. ва ҳаҷи ин хона фаризаи илоҳӣ аст бар касоне ки тавоноӣ барои рафтан ба он ҷойро доранд. сураи Оли Имрон, ояти 97. ҳаҷ яке аз рукнҳои панҷгонаи ислом буда, дар соли 9 ҳиҷрӣ бар мусулмонон фарз гардидааст. ҳаҷ дар луғат ба маънои қасд аст ва дар истилоҳи шариат қасди хонаи худо кардан бо феълҳои махсус дар замони махсус ва дар макони махсус аст. дар сурати фароҳам омадани шароити зерин ба ҳар мусулмон як бор дар тамоми умр адо кардани ҳаҷ фарз аст. якум, ислом, мусулмон будан. дуюм, ақл. сеюм, балоғат. чорум, тавоноӣ. пас ҳаҷ барои кӯдак, шахси девона, ғулом ва шахсе ки тавоноии молияш поёнтар аз ҳадди муайян кардаи шариат бошад, фарз нест. вақте фарзияти ҳаҷ бар банда собит шуд, шартҳои зерин низ барои воҷиб гаштани анҷоми ҳаҷ зарур аст. якум, саломатии ҷисмонӣ. дуюм, набудани монеае аз анҷоми ҳаҷ. сеюм, амнияти роҳ. чорум, маҳрам барои зан. панҷум, дар идда набудани зан. фарзҳои ҳаҷ. якум, эҳром. дуюм, вуқуфи арафа. сеюм, тавофи зиёрат. воҷибҳои ҳаҷ. якум, вуқуфи ҷамъ дар Муздалифа. дуюм, саъй байни Сафо ва Марва. сеюм, рамyi ҷимор, сангзанӣ. чорум, тавофи видо барои касоне ки аз беруни Макка омадаанд. панҷум, тарошидан ё кӯтоҳ кардани мӯи сар. суннатҳои ҳаҷ. якум, тавофи қудум барои касоне ки аз беруни Макка омадаанд. дуюм, тавофро аз ҳаҷарул асвад оғоз кардан. сеюм, рӯзи тарвия аз Макка ба сӯи Арафот баромадан. чорум, шаби Арафаро дар Мино гузарондан. панҷум, баъди баромадани офтоб аз Мино ба сӯи Арафот рафтан. шашум, ҷамъ кардани байни ду намоз. пешину аср дар вақти пешин дар Арафот, ҷамъи тақдим ва намозҳои шому хуфтан дар вақти хуфтан дар Муздалифа, ҷамъи таъхир. ҳафтум, дар Муздалифа шабро гузарондан. амалҳое ки дар ҳолати эҳром иҷрояшон манъ аст. тарошидан ё кандани мӯйҳои узви бадан. кӯтоҳ кардани нохунҳои дасту пой. атр ва хушбӯӣ задан. куштан ё шикор кардани ҳайвон. сайд ва ё ба дигар шахс раҳнамоӣ кардан барои шикор манъ аст. кандан ва буридани дарахтон ва гиёҳҳои худрӯи ҳарам бар муҳрим ва ғайри муҳрим ҳаром аст. муҳрим бо зани худ наздик ва ҳамбистар намешавад ва бо шаҳват мубошират намекунад ва ӯро буса намедиҳад ва бо шаҳват ба ӯ наменигарад. ба марди муҳрим бар сар пӯшидани чизе ки ба он часпида бошад, монанди эҳром, салла, дастмол ва кӯлоҳ ҳаром аст. муҳрим дастак ва ё масҳӣ намепӯшад. ба мард пӯшидани ҷома ё ҳар гуна либосҳои духташуда бар тамоми ҷисм ва ё бар баъзе аз он ҳаром аст. бар муҳрим лаҳву беҳуда гуфтан, фисқу бадкорӣ ва ҷангу ҷидол намудан манъ аст. истеъмоли собуни бӯйнок дуруст нест. амалҳо ва ашёе ки дар ҳолати эҳром истифода ва иҷрои онҳо манъ нест. бастани соат, телефон, ангуштарӣ, айнак,
попӯш ва камарбанде ки пул ва чизҳои дигар дар он нигоҳ дошта мешаванд мамнӯъ нест. агар чатр ё хайма ё сақфи мошин ё хӯрокаи худро болои сар ҳамл кунад, ишколе надорад, яъне барои соябонӣ. иваз кардани эҳром пок кардани он ва ё шустани сару бадани худ раво мебошад. агар дар вақти ғусл намудан мӯе бидуни қасд афтад, бар ҳоҷӣ чизе воҷиб намешавад. навъҳои ҳаҷ. ҳаҷ се нав аст. якум ҳаҷи таматтӯ, дуюм ҳаҷи қирон, сеюм ҳаҷи ифрод. барои ҳоҷиёни кишвари мо аз бисёр ҷиҳат анҷом додани ҳаҷи таматтӯ мувофиқу муносиб ва қулай аст. ҳаҷи таматтӯ яке аз рукнҳои асосии ҳаҷ бастани эҳром мебошад, ки пӯшидани он аз миқотгоҳ ҳатмӣ аст. қабл аз он ки ба миқот расад, суннат аст ки ғусл карда тамоми бадани худро муаттар кунад. агар муяссар шуд, нохунҳои худро кӯтоҳ намояд, сипас либоси эҳром бипӯшад. эҳром аз ду порча матои тозаи сафед иборат аст, ки бо яке аврати мард пӯшонда ва бо дигаре аз миён боло печонда мешавад. бараҳна гузоштани бозуи рост танҳо ҳангоми тавоф суннат аст. эҳром: ридо, изор, кафш. истибо: бараҳна гузоштани китфи рост. зан мисли мард либоси муайян надорад, балки ҳар либосе ки хост мепӯшад. лекин бояд либоси безинат пӯшида аз асбоби диққатҷалбкунанда ва фитна худдорӣ кунад. бастани эҳром ва ният кардан баъди яке аз намозҳои фариза мустаҳаб аст. агар дар ғайри вақти намози фариза бошад, 2 ракат намози нафли мақсуд ба нияти пӯшидани эҳром адо кунад ва мегӯяд: аллоҳумма инни уридул умрата фаяссирҳа ли фатақаббалҳа минни. пас аз эҳром бастан ва ният кардан бо овози баланд талбия мегӯяд, чунон ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтаанд: лаббайк аллоҳумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал ҳамда ва ниъмата лака вал мулк, ла шарика лак. ҳоҷӣ бояд бисёр талбия гӯяд ва садои худро бо гуфтани он баланд кунад, вале зан садои худро баланд намекунад, балки худ ба худ талбия мегӯяд. талбия то шурӯъ намудан ба тавофи умра гуфта мешавад. барои умракунанда то дидани байтуллоҳ, тавоф, гардиш иборат аз 7 давр мебошад, ки аз ҳаҷарул асвад шурӯъ мешавад. ҳангоми тавоф бо таҳорат будан воҷиб аст ва бар мардон суннат аст ки то охири тавоф иҳроми худро зери бағали рост ва ду тарафи онро бар шонаи чап қарор диҳанд, яъне шонаи рости худро намоён кунанд. ҳаҷарул асвад санги сиёҳ сангест, ки дар як гӯшаи хонаи Каъба ниҳода шудааст. ба назди ҳаҷарул асвад омада дасти ростро ба он расонда буса кунанд. агар даст расондани ҳаҷарул асвад муяссар нашуд, дар баробари он бо ду даст ба сӯи он ишора карда мегӯянд: бисмиллоҳи валлоҳу акбар. чун ба рукни ямонӣ, номи як гӯшаи Каъба наздик шуд, агар даст расондан ба он муяссар шавад, дасти ростро ба он бирасонад хуб аст. байни рукни ямонӣ ва ҳаҷарул асвад хондани ин оят суннат аст: раббано отина фид дунё ҳасаната ва фил охирати ҳасаната ва қино азобан нор. дар се даври аввали тавофи қудум каме бо шитоб паҳлавонвор роҳ биравад, ки онро рамал гӯянд. агар муяссар нашуд, боке надорад, аммо занҳо рамал намекунанд. баъди ба поён расидани тавоф шонаи ростро мепӯшонад ва 2 ракат намоз дар пушти мақоми Иброҳим алайҳиссалом агар муяссар шуд мегузорад. баъди адои намоз дуо кунанд, ки вақти иҷобати дуост. баъди фориғ шудан аз тавоф рафта оби замзам бинӯшад. ҳангоми нӯшидани оби замзам ин дуоро хонад: аллоҳумма инни асъалука илман нофиан
ва ризқан васиан ва шифоан мин кулли даин ва сақам. дуо бо кадом лафзе бошад, иншоаллоҳ қабул хоҳад гардид. ҳоҷиён пас аз нӯшидани оби замзам ба сайи сафою марва шурӯъ мекунанд. сайро 7 бор аз кӯҳи сафо шурӯъ намуда дар кӯҳи марва ба поён мерасонанд. мардҳо байни ин ду хати сабз шитоб мекунанд. вақти наздик шудан ба кӯҳи сафо ин оятро тиловат намоянд. инна ссафа валмарвата мин шаъаириллаҳи фаман ҳаҷҷа албайта ав иътамара фала ҷунаҳа алайҳи ан яттаваффа биҳима ва ман татавваъа хайран фа инналлоҳа шакирун алим. сипас дар кӯҳи сафо ба сӯи каъба рӯ оварда такбир ва таҳлил бигӯянд. аллоҳу акбар, аллоҳу акбар, аллоҳу акбар. ла илаҳаиллаллоҳу ваҳдаҳу ла шарика лаҳ, лаҳул мулк ва лаҳул ҳамд ва ҳува ала кулли шайъин қадир. ла илаҳаиллаллоҳу ваҳдаҳ, анҷаза ваъдаҳ ва насара абдаҳ ва ҳазамал аҳзоба ваҳдаҳ. сипас аз кӯҳи сафо поин омада сӯи кӯҳи марва равон шаванд. вақте ки ба аввалин нишони сабзранг расиданд, каме шитоб намуда то ба нишони дуввум бирасанд. сипас боз ба таври муқаррарӣ ва оромона роҳ рафта то ба кӯҳи марва бирасанд. ба болои он рафта рӯ ба сӯи каъба он чиро ки дар кӯҳи сафо анҷом дода буданд такрор кунанд. аз кӯҳи сафо ба марва рафтан як маротиба ва аз кӯҳи марва ба сафо рафтан як маротибаи дигар ба ҳисоб меравад. баъди фориғшавӣ аз сай дар болои марва дуо мекунанд. баъд аз сай ҳоҷӣ мӯи сари худро метарошад ё кӯтоҳ мекунад. занҳоро аз нӯки мӯйҳо ба андозаи як ангушт кӯтоҳ кардан лозим аст. бояд мӯи сари ҳоҷиён аз ҷумла занонро шахсе аз эҳром баромада кӯтоҳ кунад ё тарошад. бо анҷом додани ин амалҳо умра ба поён мерасад. ҳоҷӣ акнун метавонад либосҳои худро пӯшад, хушбӯӣ истеъмол кунад ва дигар корҳои ҳангоми эҳром манъ буда ба вай иҷозат дода мешавад. рӯзи тарвия. амалҳое ки дар рӯзи 8 зулҳиҷҷа ба ҷо оварда мешаванд. рӯзи аввал якум пеш аз бастани эҳром ғусл ва хушбӯӣ карда либоси эҳромашро баста 2 ракат намоз мегузорад. дуюм сипас ният карда мегӯяд: аллоҳумма инни уридул ҳаҷҷа фаяссирҳу ли ва тақаббалҳу минни. яъне худоё, ман нияти ҳаҷ дорам, пас онро бароям осон бигардон ва онро аз ман бипазир. сеюм баъд аз он талбияро шурӯъ мекунад: лаббайк аллоҳумма лаббайк, лаббайка ла шарика лака лаббайк, иннал ҳамда ва ниъмата лака вал мулк, ла шарика лак. чорум қабл аз заволи офтоб аз шаҳри Макка берун шуда ба саҳрои Мино мераванд. панҷум дар Мино тамоми намозҳоро дар вақташ гузаронда намозҳои чаҳоргонаро қаср мекунанд. шашум дар Мино хоб мекунанд ки ин амал суннат аст. рӯзи арафа. амалҳое ки дар рӯзи 9 зулҳиҷҷа рӯзи арафа ба ҷо оварда мешаванд. якум рӯзи 9 зулҳиҷҷа намози бомдодро дар Мино адо карда баъди баромадани офтоб ба арафот ҳаракат мекунанд. дуюм намози пешин ва асрро қаср 2 ракатӣ ва ҷамъ якҷоя дар вақти пешин бо як азону 2 иқомат адо мекунанд. сеюм то ғуруби офтоб дар арафот бимонанд ва вақти худро дар талбия, дуо, истиғфор ва зикри худо гузаронанд. дар ҳоли дуо кардан рӯ ба қибла истанд ва 2 дасти худро бардоранд. чорум баъди ғуруби офтоб ба сӯи Муздалифа ҳаракат мекунанд. панҷум дар Муздалифа намози шом ва 2 ракат намози хуфтанро дар вақти хуфтан бо як азону як иқомат адо мекунанд. шашум аз замини Муздалифа сангчаҳоро барои рамйи ҷимор ҷамъ менамоянд. ҳафтум дар Муздалифа вуқуф мекунанд. вуқуф
истодан дар Муздалифа воҷиб аст. тибқи мазҳаби ҳанафӣ ва фатвои Маркази Исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон, вуқуф дар Муздалифа аз дамидани субҳи содиқ то баромадани офтоб аст ва 5-10 дақиқа истодан дар ин макон вуқуфи воҷибӣ ба ҷо меояд. аммо пирон, заифон ва беморон барои дучор нашудан ба издиҳом ва машаққат метавонанд пеш аз дамидани субҳ шабона ба Мино бираванд. 8. намози бомдодро гузаронда рӯ ба қибла истода дасти худро бардошта дуо кунанд, то ин ки осмон, рӯз комилан равшан шавад. 9. пеш аз баромадани офтоб ба Мино ҳаракат мекунанд. суннат аст ки сангчаҳоро барои сангзании ҷамратул ақба дар рӯзи ид аз замини Муздалифа ҷамъ кунанд. аз ҳар ҷои замини Муздалифа сангреза бардошта шавад раво аст. сангрезаҳо аз ҷои сангзанӣ ҷамарот гирифта намешаванд. барои сангзанӣ ҳамагӣ 49 сангреза гирифта мешавад. сангрезаҳо бояд аз донаи нахуд каме калонтар бошанд. рӯзи ид амалҳое ки дар рӯзи 10 зулҳиҷҷа иҷро карда мешаванд. 1. рамйи ҷимор, сангзанӣ. ба сӯи ҷамратул ақба рафта дар он ҷо талбияро қатъ карда 7 сангреза паёпай мепартоянд. бо партофтани ҳар сангреза такбир, Аллоҳу акбар мегӯянд. 2. қурбонӣ. баъди фориғ шудан аз сангзанӣ қурбонӣ анҷом дода мешавад. рӯзи ид ва 2 рӯзи баъди он. 3. тарошидан ё кӯтоҳ кардани мӯи сар. пас аз анҷом додани қурбонӣ мӯи сарро кӯтоҳ кунанд ё тарошанд. занҳоро аз нӯки мӯйҳо ба андозаи 1 ангушт кӯтоҳ кардан лозим аст. бояд мӯи сари ҳоҷиён аз ҷумла занонро шахсе аз эҳром баромада кӯтоҳ кунад ё тарошад. 4. тавофи зиёрат. сипас ба сӯи хонаи Каъба рафта 7 бор тавофи фарзиро адо кунанд, ки инро тавофи ифоза ё тавофи зиёрат мегӯянд. 5. баъд аз он 2 ракат намоз пушти мақоми Иброҳим гузорида мешавад. 6. нӯшидани оби замзам. 7. саъй кардан байни Сафову Марва. рӯзҳои ташриқ. амалҳое ки дар рӯзи 11 зулҳиҷҷа, рӯзи дуввуми ид ба ҷо оварда мешаванд. 1. рӯзи дуввуми ид пас аз нисфи рӯзӣ ба сӯи ҷамраи суғро хурд рафта ба он 7 сангреза паёпай мезананд ва бо ҳар сангреза андохтан такбир, Аллоҳу акбар мегӯянд. сипас аз издиҳом дур шуда рӯ ба қибла карда ва дастҳоро бардошта дуо мекунанд. 2. ба ҷамраи вусто миёна рафта онро бо 7 сангреза паёпай мезананд ва бо ҳар сангреза андохтан такбир гуфта сипас аз издиҳом каме дуртар рафта рӯ ба қибла карда 2 даст бардошта дуо мекунанд. 3. сипас ба сӯи ҷамраи кубро калон рафта ба он 7 сангреза андохта такбир мегӯянд, вале дар он ҷо дуое намекунанд. 4. баъд аз он ба сӯи маҳаллаи иқомат Мино бозгашта дар он ҷо мемонанд. рӯзҳои ташриқ. амалҳое ки дар рӯзи 12 зулҳиҷҷа, рӯзи саввуми ид ба ҷо оварда мешаванд. рӯзи 5. 1. рӯзи саввуми ид низ ба ҷои ҷамараи суғро хурд рафта ба он 7 сангреза андохта такбир гуфта сипас аз издиҳом дур шуда дуо мекунанд. 2. ба ҷамараи вусто миёна рафта ба он 7 сангреза андохта такбир гуфта сипас аз издиҳом каме дуртар рафта дуо мекунанд. 3. сипас ба сӯи ҷамараи кубро калон рафта ба он 7 сангреза андохта такбир мегӯянд, вале дар он ҷо дуое намекунанд. 4. пас агар ҳоҷӣ шитоб дошта бошад қабл аз ғуруби офтоб аз Мино ба сӯи Макка равон мегардад то тавофи видоро анҷом диҳад. агар хоҳад ки таъхир кунад шаби 13 дар Мино мемонад. рӯзҳои ташриқ. амалҳое ки дар рӯзи 13 зулҳиҷҷа, рӯзи 4 ид ба ҷо оварда мешаванд.
якум агар шаби 13 дар мино монад, баъди баромадани офтоб ҷамраҳои сегонаро мепартояд. дуюм дар ин рӯзҳо 11, 12, 13 баъд аз намозҳои фарз такбир, аллоҳу акбар ва таҳлил, ла илаҳаиллаллоҳ валлоҳу акбар ва лиллаҳил ҳамд мегӯяд. сеюм баъди он аз мино ба Макка меҳмонхонаҳо ҳаракат мекунад. тавофи видо. ба ин тавоф тавофи садр низ гуфта мешавад. ин тавоф баъди адои пурраи маносики ҳаҷ адо карда мешавад. шахсе ки аз Макка ба диёри худ боз мегардад, тавофи видо ки охирин воҷиботи ҳаҷ аст анҷом медиҳад. заноне ки дар ҳолати бемории занона қарор доранд, тавофи видоро тарк мекунанд. тавофи видо монанди тавофи умра аст, магар ин ки ҳоҷӣ бо либоси худ тавоф мекунад. дар он рамал, истибоъ ва саъи байни сафо ва марва нест. баъди тавоф 2 ракат намози суннати пушти мақоми Иброҳим алайҳи саломро адо кунанд, сипас оби замзам нӯшида, дар рӯбарӯи дари хона истода, даст ба дуо карда, аз ҳарам хориҷ шуда дуои хуруҷ аз масҷидро бигӯянд. бисмиллоҳ вассалоту вассалом ала расулиллоҳ аллоҳумма инни асъалука мин фазлика алъазим. бикӯшед ки тавофи видо охирин таваққуфи шумо дар Макка бошад. зиёрат. зиёрати масҷиди расули худо саллаллоҳу алайҳи вассалам, масҷиди Қубо, масҷиди Ҷумъа, масҷиди Қиблатайн, ҷаннатул бақӣъ, кӯҳи Уҳуд дар Мадинаи Мунаввара пеш аз баргузории ҳаҷ ва баъд аз баргузории он ҷоиз аст. зиёрати масҷиди Набавӣ дар Мадина мустаҳабу манзилаи воҷиб дорад. ҳамдиёрони азиз, ба хотири камхарҷу бериё анҷом додани ҳаҷ ва бо назардошти меъёрҳои мазҳаби ҳанафӣ, дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррароти махсус амал менамояд, ки риояи он ҳатмист. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон. моддаи 12. маросими ҳаҷ. маъракаҳои гусел ва пешвози ҳоҷиён дар доираи оила гузаронда мешавад. ташкили маъракаҳои ҳоҷиталабон ва ҳоҷиошӣ қатъиян маън аст.